дар робита ба эълон шудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бо иштироки доираи васеъи кормандони касбу кори гуногун дар ноҳияи Шаҳринав дар мавзӯи муқовимат ба коррупсия кори дастҷамъист семинари омӯзишӣ баргузор гардид. зимни ҳамоиш баромадкунандагон дар мавзӯъҳои таърихи пайдоиши коррупсия ва усулҳои муқовимат ба он, нақши занон дар пешгирии омилҳои коррупсионӣ, нақши ҷавонон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ ва пешгирии онҳо аз омилҳои коррупсионӣ ва саҳми мақомоти давлатӣ дар самти муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон маърузаҳо ироа намуда иброз доштанд ки дар мубориза ба ин зуҳуроти номатлуб ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд ҳамкориро бо мақомоти давлатӣ бештар намоянд. гуфта шуд ки коррупсия ҳамчун вабои аср ба рушди устувори давлат монеъ шуда ба нуфузу обрӯи он дар арсаи ҷаҳонӣ таъсири манфӣ мерасонад. дар натиҷаи содир гардидани кирдорҳои коррупсионӣ муносибатҳои ҷамъиятӣ вайрон гардида тавозуни он низ аз байн меравад. бинобар ин коррупсия дар навбати худ ҳамчун сарчашмаи содиршавии дигар ҷиноятҳо, хусусан ҷиноятҳои фаромиллӣ аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ба монанди ин дигар ҷиноятҳои маҳсуб меёбанд ки боиси аз байн рафтани истиқлолияти комили давлатҳо мегардад. ба ин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба сиёсати зидди коррупсионӣ диққати махсус зоҳир гардида ҷиҳати ҳифзи дастовардҳои бунёдии даврони соҳибистиқлолӣ ва ваҳдати миллӣ ки омилҳои коррупсионӣ ба он таъсири манфӣ мерасонад, баҳри муқовимат ба он барномаҳои гуногуни давлатӣ қабул гардида мавриди амал қарор дода шудааст. аз ҷумла стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул гардидааст ки татбиқи он идома дорад. баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии аҳолӣ ва фароҳам овардани фазои тоқатнопазирӣ ба коррупсия, инчунин паст намудани шиддати коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳадафҳои асосии стратегияи мазкур ба ҳисоб рафта барои инкишофи арзишҳои демократӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум равона карда шудааст. бинобар ин ҷиҳати паст намудани шиддати омилҳои коррупсионӣ зарур аст ки иштироки боз ҳам фаъолтари ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ин самт таъмин гардида маърифати ҳуқуқии онҳо баланд бардошта шавад ва ҳар як сокини мамлакат бояд нисбат ба амалҳои коррупсионӣ бетараф набошад ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти давлатӣ дастҷамъона бо он мубориза барад. дар фарҷоми семинари омӯзишӣ доир ба саволҳои пешниҳод гардида аз ҷониби иштирокчиён суҳбату музокираҳо сурат гирифт.